дар давоми давраи ҳисоботӣ нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодии ноҳия мусбӣ арзёбӣ гардида, дар натиҷа ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ зиёда аз 20%, хизматрасонии пӯлакӣ зиёда аз 78%, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёда аз 10%, гардиши савдо зиёда аз 73% афзоиш ёфта, дар дигар соҳаҳо низ нишондиҳандаҳои муайян ба даст омаданд. вале фикр мекунам ки агар волияти қонун дар минтақаи мо таъмин мешуд, имконияти даҳҳо маротиба зиёд намудани афзоиши нишондиҳандаҳои макроиқтисодии ноҳиямон вуҷуд дорад. бинобар сабабе ки дар маркази вилоят ҳавзаи амниятӣ аз ҷониби гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ халалдор карда мешавад, ин амал боиси он мегардад ки мо наметавонем сармояи хориҷӣ бахусус сармояи мустақима ба ноҳиямон ворид созем. сармоягузорон зиёд ҳастанд ки мехоҳанд имрӯз дар ноҳиямон маблағгузорӣ намоянд, коргоҳҳои истеҳсолиро бунёд намоянд, вале чун дар маркази